Ассалому алейкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автоташкистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. Дар навор имрӯза як навор фақат кемриҳоро мондагем. Ҳамашон бо дархости шумо. Бардоро аз ҳар якдами шумо хоҳиш мекунем ки дар канал подписия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунен ва дар комментар ҳатман мошинаҳое мехозед ки тона номшо бинависем. Мо ҳам номи мошинаҳоро, наворҳоша бисёртар мекунем. кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экрандагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро дар комментария Camry бинависед, як навор дига Camryҳоро мебинем. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро поделиться кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошинаи фурӯшии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2011 абиёи мотор 3.5 сӯзиш вориш бензин. Коробка 5.6 автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ҳама ҷош 100%. ҳуҷҷат 6 моҳи дига дора, утил дора. мошин американский ва бардоро ҳолаташ 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 96,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментар ҳатман фикротонро бинависед. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنت برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. دیگه ماشین فروشی ما بردارو Toyota Corolla мебошад ки соли бариш 2013 абиёи мотор 1.8 сӯзиш вориш бензин. коробка 5.6 автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. ҳама тарафа мошин 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 89500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. мошини авватии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2018 абиёи мотор 2.5 сӯзиш вориш бензин. коробка 5.6 автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. 1 сола тонировка, 1 сола документ, 4 баллон нав. мошин навай, краскаш раднояй. ҳолати мошин беҳтаринай бардоро, утилизатсия ҳаст ва бардоро касоне ки мошина бихара фоида мена. мошин 100%. мошина ба сабаби сирожна сундаркошига ба мин сабаб мефурӯша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 235000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. мошини авватии мо бардоро BMW 5 мебошад ки соли бариш 2015 абиёи мотор 3.0 сӯзиш вориш дизел. коробка 5.6 автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ягон камдиву расход надора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳамаш 100%.
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 210,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бинед ва дар комментари ҳатман мошинаи махсусакитонро номашро бинависед. мо ҳам номи мошинаро наворҳошам бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментариабдагӣ дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. бардорро видеоро поделитса кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. ҳатман дар комментари мошинаи махсусакитонро номашро бинависед.